ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони канали Хона ТЖ. Мардами ютуб, мардами сарбаланди тоҷик, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубен? Ирӯз 11 сентябри соли 2024 1116 сомонӣ дар бонки Эсхата ба канали мо Хона ТЖ хуш омадед. ирӯза навурда ҳастед. хонаҳо аз Душанбе, тарафҳои ноҳияи Фирдавсӣ, аз ноҳияи Ёвон, ноҳияи Файзобод, шаҳри Ваҳдат, ноҳияи Вахш, шаҳри Бухтар, аз шаҳри Турсунзода регар ҳастанд. хулас беҳад хонаҳои арзон аз тарафҳои Исфара, хонаҳои фурӯшии заминиам дорем ва як акада замини фурӯшиам дар кора дар ҳамин навор имрӯза. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. замин, мошин, хона чизе бошад дар WhatsApp 9997 рӯй кунед, рекламаш мекунед, фурӯшта мегузорем. ба хотири пешрафти канали Хона ТЖ агар хоҳем ки навору баланд шавад, наворо беҳад бисёр шава, хонаҳо арзон шаванд, дар ҳамин навори мо лайкора занед, дар канали мо подписатсия кунед. бовар кунед, мо дар беҳад хонаҳои арзон зиёд рӯй мекунам. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp акай дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. акай далер дар хизмати шумо 24 соат. ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ ба чап кунед. ина марамат аз номи канали мо Саудо ТВ ба акай далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акай Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти бор равон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин эълони ирӯза. дӯстони азиз, яка мега мода аз ноҳияи Ёвон хонаи заминӣ ё квартира боша мешавад. то 120 000 сомона мехарем. квартира духонага боша бо хубай мега. WhatsApp монда занг занед. ина рақамҳои 60 807 ахири WhatsApp. дӯстони азиз, аз ноҳияи Ёвон замини фурӯшӣ касе ки дора, ё хонаи фурӯшӣ касе ки дора, ё квартираи фурӯшӣ касе ки дора, квартира духонага боша, ҳозираша 120 000 дорум мега, мегирам. касоне ки дора, ина марамат акада аз номи канали мо Хона ТЖ занг занед. дӯстони азиз, акара кошабуд кунед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ рӯй кардан шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ, 6 сутих масоат, 4 дар хона, хонаҳои зури замонавӣ. ин хонара просто шумо ждат кардем, бардор азиз, медонед 190 000 сомонӣ. ин хеле нарх умуман нестай. ин нарх фақат дар канали Хона ТЖ ва Саудо ТВ мешавад. просто хонара бинен 190 000 сомонӣ, ҷои обӣ, 6 сутих, 4 хона. WhatsApp-шон ахириш 1235, дастӣ 898. хона якум 4x4, дуюм 3x4, чорумш 7x36, якташ хуласам хеле бояд тагаш 7x280, залш 54, кухни 3x3, бания 1.5x1. хонаҳо ремонти замонавӣ, нархиш 190 000 сомонӣ, об светам дора. ина марамат, просто хонара бирен, дам бигирен. дӯстон, занг за каси успед кард, ошиш шава. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, Гипразем, Пахтакор, шаҳраки Душанбе, 340 000 сомонӣ нарх. бания кухни 90 квадрат, обши ҳамаш мега мақсад, об свет доимӣ. 3 сол пеш хонара ба кирпичи лой бардоштиянд. ду хонааш 4x3, меҳмонхона 5x3, кухни 3x3, мактаб, масҷид, аптека. як 200 метр мега, раҳшон разница дора. навор дароз буд, камтарак давондем бачаҳо. видео дароз буд, ака дарози бадан мақсад намешава, ба он хотир камтарак видеора давондем. бардарзе кухни 3x3, мактаб, масҷид, аптека,
200 метр дуртар ремонти хона замонавӣ фасон зур пурса дар Душанбе ихели нархора фақат мақсад аз номи канали хонатеҷа занг занед ихели хонаҳоро фақат ёфта метатонанд. ина марамат касе мегира оши палову шава. аз номи канали хонатеҷа занг занед. лайкотуна монем бачо дар канал подписатсия кунен, бовар кунен, ҳар як хонаҳои рӯӣ мекунанд ҳай касе тамошо мекуна мегира. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. мардами сарбаланди Ёвон ҳамиҷа ҳастен, тамошо кунен. 200,000 сомонӣ. ноҳияи Ёвон, деҳаи Тағоёбоди Пешина. 4 комната, масоати калони 10 сотиха. шикатур кардаги ихонаош обсвет дора. мега хона ба семенблок, дарунаш ба пенаблок чиндагӣ. фасади дарун, мактаб, магазин, духтурхона, масҷид дора. ремонт миёна. пулаш нали чӣ бошад 200,000 бо камтар арзон мекунем. об дора. шланг дар ҳавлӣ, ҷое ки об светай, зиндагӣ шоҳона. зиндагиро мо шумо мақсад чӣ мекунем? далши давом метиҳем. мақсад ака аму шароитҳоро худмон муҳайё мекунам, зиндагӣ мекунем. семенблок яъне ки дарунаш ба пенаблок бардоштаги маълумот пура ба чанко занг бигириша. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, райони Вахш, совхози Правда, деҳаи Болтақишлоқ будааст. 4 хона, масоати 40 сотиха. 40 сотих масоҳат дорад дӯстони азиз. 230,000 сомонӣ нархуш. об свет дора. меҳмонхона 280 ба 5, якташ, дуташ 280 ба 480, духонаш неки духона веранд 280 ба 380, дарози хона 14 паҳмиш 7, об свет ҳаст. мачид нестай мега балниса ҳастай. ҳамсоя қишлоқ мактаб ҳаст, аптека ҳаст. хона ай хидмай мега кредит маслиҳат мекунем. касоне ки хоҳиш кардем ки хонаҳои кредит монен, инами ака метиҳем мега ба маслиҳат. барои чорво карданам мега просто ҷои зурайда. ду тараф барои чорво зур. шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ шаҳри Турсунзода, 5 микрорайон. ҳами дар ҳами канали хонатеҷа бовар кунен, мардам ҳами хел бовар мекунанд, хушбаҳолшон ҳами хел видеоҳои рӯӣ мекунанд ки аки ино ҳам бояд савдо шавад дӯстон. фақат лайкотон намераса, подписатсиётон намераса. ҳами лайк подписатсия кунен, дар ҳамо комментария як бор нависен хонатеҷа ба пеш, бовар кунен гарани хирсанд мешем да. ба хотири пешрафти канали мо наворда лайк занен, подписатсия кунен, дастгирӣ кунен. ҳами навора падилитсия кунен, ҳами хонаҳое ки рӯӣ мекунанд, иншоалло ва ё савдо мешава 70-80% ҳар рӯзаш. ана тамошо кунен. шаҳри Турсунзода, 5 микрорайон, 3 комната, 75 квадратный метр, дом 4 этажа, хона дар 3 этаж, 400,000 сомон нарх. дига чӣ мефуратона? рақамҳои ватсап 6743, толка ватсапи холи дастӣ занг назанен. назди бозорча рӯбарӯи ресторани ягона, новостройка сехонага. якум уҷра 3/6 дуюмаш, 3/5 спанли, 3/2 калидораш, хулас беҳад зур, ҷои зур, ҳама чи ҳаст дар пешаш. ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Аловак, 4 комната, масоати 5 сотиха. касе ки хона рӯӣ мекунад, ранги ҳами акаҳо фақат навори чот кашка рӯӣ кунен. ҳамин навор кунен, ҳамаи чизо бошад. мақсад шароитҳои хубшам, шароитҳои бадшам бия. ина ака видеокай и тараф камтар шикатур талабай, ҳамаша гуфтагай. мошаалло хушбаҳолшон. чизе ки мақсад ҳақиқатай, иншоалло беҳтарин мешавад. ноҳияи Файзобод, деҳаи Аловак, 4 комната, масоати 5 сотиха. 240,000 сомонӣ. паталоб талаб. хонам хелай. баъдан бо краска талаб. ина дарош мондагӣ нест. хона состоянии 100%, 4 тараф маҳкам кардагӣ. масъалаи об светаш проблема нестай. ремонти хона замонавӣ, мақсад барои зиндагӣ кардан, шароитҳо 100%. документҳо проблема надора. наздикишта
масҷид, мактаб, балниса ҳастай. Харидори конкрет на фақат метавона занг бизана, бо камтар чахчаха мекунем. хонаро омада ай пеш бинен. муомила дора дӯстон, муомилаи хубам дора. 240,000 4 комната 5 сотих масоҳат. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. ана мана мардуми Ёвон тамошо кунен. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон 3 комната, дуюм этаж, 74 квадратни метр. нархш 300,000 сомонӣ. 300,000 да ана ҳамин хонаро ҳозир мегирен шомада. дастӣ 7393 WhatsApp +7 967 занг занен. ноҳияи Ёвон 50 солагӣ, 3 ҳуҷрага дар дуюм ошёна, ремонти замонавӣ, дорои ҳуҷҷатҳои 100%. масҷид дар наздикиш 5 вақта ҳастай мега. мактаб, беморхона, садикам дар ҳамин наздикӣ ҳамин квартира қарор дорад дӯстон. бачаҳко Ёвон ҳаминҷа ҳастен. лайкҳоро занен. подписатсия касе ки накардай подписатсия кунен. бачаҳо азиз, мада занг назанед нашоти хона харидан. чизе ки ёфтем, чизе роӣ мекунем дар ҳамин канал мемонем. канал барои шумо кушодагиай. мода занг назанед хоҳиш ай ҳаматон. наҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 1 комната, масоҳати 6 сотиха. шаҳри Исфара, Боғистон. ин маҳалла боша, ин район боша намедонем. 170,000 сомонӣ нархш. рақамҳои 3495 занг занед. хона шикатур кардагӣ. далши касе мегира. шпаклёвкаву краска абоиша мекунед. Исфара. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Боғистон будааст. маҳаллаи Боғистон. як дар хона дорад. ҳавз, қудуқ, гирдогирд девол дорад. ниҳоли мевадиҳанда дорад. инаи ба филм қудуқ шай. хай хулас занг мезанем, маслиҳат мекунен. шаҳри Исфара, маҳаллаи Боғистон. маълумоти пурра занг занен. дар ҳамин комментария нависен ки шумо да то чанд сума аз куҷо хона дар корай. мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментотон навори байнара ташкил бикунем. бачаҳко азиз, даҳамин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ 3 комната, масоҳати 2 сотиха. шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. аз дохили Душанбе шумо ин ҳамин хонаро метавонед 220,000 да бихарем бачаҳо. рақамҳои дастӣ 8945. хонаи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Шайнак 5D. 3 ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида. каме ҳавлича ҳам дорад. хоб, танӯрхона дорад. ҳуҷҷатҳо 100%. харидори аниқ боз муомила мешавад. маълумоти бештар бо телефон ба ҳамин рақамҳои ахираш 8945 да метавонед ҳозир занг занед бигиреша. лайкҳоро монед, дар канали мо подписатсия кунен. подписатсия бовар кунен, ҳар як хонаҳои роӣ мекунанд, ҳар як хонаҳои навор мекунем. ино ҳамашон барои шумо дӯстони азиз. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ будааст. 1 комнатни квартира, 5 этаж, 40 квадратни метр. просто коробка. шаҳри Турсунзода, маҳаллаи Якум. подписатсияу лайка, поддержкаро фуромӯш накунед. 175,000 сомон нарх. хона дар маҳаллаи Якуми, доми 15А қарор дорад. лифт кор мекунад. ҳуҷҷатҳо 100%. касе ки мегира худаш ба хости дил ремонт мекунад. чӣ хеле маъқулай, баъдан зиндагиро сар мекунем бачаҳо азиз. ина ҳамиқа кардиян далши фикр мекунем ки маблағшон нарасид. мефурӯша 1.75 бо савдо мешавад. касе ки хона мошин дорен, мақсад эълон барои одамое ки хонафурӯш ҳастен, ҳамин нархотона бачаҳо азиз беҳад қимат намонен. пешаи мондани реклама придумати соз кунед нархҳои хонатона ки ҳастен нафаре ки зуршон намераса. номеро барои реклама кардан. мошин дорен, замин, хона, квартира, чизе бошад дар WhatsApp 9997 роӣ кунен. дар канали Хона ТЖ, дар канали Савдо ТВ оригиналаш ва дар канали Авто ТВ рекламаш мекунем. фурӯшта мегзорем. ҳаракат ка кортона тамом кунем. ҳамин қа ёфтем, ҳамин қа роӣ кардан, рекламатон кардем. лайкотона бизанен, дар канал подписатсия кунен. хай майли дӯстони азиз.